бахшида ба ҷашни ҷаҳонии наврӯз дар варзишгоҳи марказии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ мусобиқаи варзишӣ миёни иштирокдорон аз рӯи намуди гӯштини миллӣ гӯштингирӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва соҳибкорони ватанӣ баргузор гардид. Дар ин чорабинӣ доварони дараҷаи ҷумҳуравӣ ширкат варзида ҷараёни мусобиқаро назорат бурданд. Баргузории чунин мусобиқаҳо аз рушду нумӯи варзиш бахусус гӯштини миллӣ дар даврони соҳибистиқлолии кишвар башорат медиҳад. Яке аз суннатҳои асосии ҷашни Наврӯз низ дар баробари омодагӣ ба кишти баҳории зироатҳо, оростани хони наврӯзиву дигар анъанаҳо ташкил ва гузарондани бозиҳои варзишӣ бахусус гӯштини миллӣ ба ҳисоб меравад. Гӯштини миллӣ гӯштингирӣ яке аз намудҳои дӯстдоштанӣ ва сермухлис ба шумор меравад. Тибқи маълумотҳои таърихӣ ва адабӣ аз давраҳои бостон то ба мо расида мақоми байналмилалӣ касб намудааст, ки ин иқдом боиси рӯҳбаландии паҳлавонони тоҷик гашта ба рушди ин риштаи варзиш дар солҳои баъдӣ мусоидат мекунад. Пас метавон хулоса бардошт, ки гӯштин ҳамчун варзиши қадимаи таърихии тӯлонӣ дорад ва байни мардум маҳбубияти хосаро сазовор аст. Варзишгарон дар ин мусобиқа аз рӯи намуди гӯштини миллии гӯштингирӣ мувофиқи вазн ба майдон омада маҳорату малакаи хешро нишон медоданд. Ҳар як варзишгар кӯшиш мекард, ки ба ҳарифи худ пирӯз гардад. Дар радифи ҷавонон ба гӯштини миллии гӯштингирӣ духтарон низ завқи беандоза доранд ва тамоми солҳои охир дар чунин мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ширкати фаъолона меварзанд. Доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ рафти баргузории мусобиқаро назорат намуда, шаффофияти онро таъмин намуданд. Барои ғолибон аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ соҳибкорон тӯҳфаҳои арзишманд дар вазъияти хотирмон тақдим карда шуд. Дар ин мусобиқаи варзишӣ беҳтарин варзишгарон ва паҳлавонон аз тамоми ҷумҳурӣ иштирок варзида миёни ҳам қувваозмоӣ намуданд. Тибқи иттилоъ, ғолиби асосии мусобиқа бо нақлиёти сабукрав қадр мешавад.